ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, хабари на он қадар хуб. Расман Лоиқ Раҷабов дигар ҷангвари ташкилоти UFC нест. Чанд соат пеш якбора якчанд журналистони хориҷӣ хабар доданд ки Лоиқ Раҷабов, Ринат Фахриддинов ва боз якчанд ҷангвари дигар аз UFC хориҷ карда шуданд. Албатта ки ин рафтори ташкилот хуб нашуд, чунки Лоиқ муддати дароз осебҳои худро табобат кард ва акнун нав ба Амрико сафар карда барои муҳорибаҳо омодагиҳои худро оғоз кард. Лекин мутаассифона чӣ гуна ки мебинем UFC ин чизҳоро қадр намекунанд ва чунин рафтори ноадолатона карданд. Ҳамчунин нисбати Ринат Фахриддинов ки дар UFC рекорди ӯ 6-0 буд. хотиррасон мекунем ки рекорди Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC 2 ғалаба ва 2 бохт буд. Рекорди умумияш дар MMA бошад 18 ғалаба ва 6 бохт аст. Ва дӯстон, албатта ки ин хабари нохуб барои мухлисони тоҷик, махсусан мухлисони Лоиқ Раҷабов аст, лекин дар ҳама ҳолат мо ӯро дастгирӣ мекунем дар куҷое ки баромад накунад. Ба худи Лоиқ бошад сабр ва барор хоҳонем. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди BMF Чарлз Оливейра гуфт ки аз муҳориба зидди Макс Холлоуей чӣ интизор аст. ин имконияти афсонавӣ аст. На танҳо соҳиби ин камарбанд шудан, балки ин камарбандро аз дасти Макс Холлоуей гирифтан. ин сармояи калон дар мероси ман мешавад ва ин ҷанги бузург байни ду ҷангвари ҳақиқӣ хоҳад шуд. мо аз ҳама зиёд арзандаем ки барои ин камарбанд ҷангем, лекин ман боварӣ дорам ки дар охир дасти маро мебардоранд. ҳозир вазни мо каме руст кардааст. Илия Топурия танаффус гирифт то ин ки проблемаҳои худро ҳал кунад. Ана Педи Пимблет ва Ҷастин Гейҷи бошанд барои камарбанди муваққатӣ меҷанганд ва кӣ медонад, шояд ғалабаи дурахшон дар муҳориба зидди Макс Холлоуей маро ба камарбанд наздик карда метавонад. мо намедонем ки чӣ гап мешавад, чунки қарор дар дасти UFC аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. шояд UFC ба ман чунин имкониятро медиҳанд ва ман пеш аз ҳамаи онҳо барои камарбанд меҷангум. дар ҳама ҳолат ман барои муҳорибаи беҳтарин омода мешавам, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Чарлз Оливейра боварӣ дорад ки агар дар муҳориба зидди Макс Холлоуей ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд мешавад ва шояд пеш аз ҳамаи дигар довталабон зидди Топурия меҷангад. ногуфта намонад ки муҳорибаи Оливейра зидди Холлоуей рӯзи 8 март дар турнири UFC 326 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ана оиди худи чемпион Илия Топурия бошад, пас ӯ боварӣ дорад ки дар ташкилоти UFC ягон ҷангвар дар сатҳи ӯ нест, ҳатто Ислам Махачев ва Арман Царукян. ман ҳис мекунам ки аз нуқтаи назари малакаҳо, далерӣ ва ҷасурӣ аз ҳамаи онҳо дида болотарам. ман худро аз Арман ва Ислам дида зуртар мешуморам. муҳорибаи маро зидди Ислам ҳама дидан мехоҳанд, лекин Ислам бо кадом сабабе барои ин ҷанг розӣ нашуд. абад бисёр гап зад. аз дурӣ истода гап задан хеле осон аст, вақте ки ту 1000 километр дурӣ ва маро танқид мекунӣ. лекин вақте ки ту бо ман ба октагон мебароӣ, пас мефаҳмӣ ки ман Ҷек Дела Маддалена ё ин ки Дэн Хукер нестам. ман тамоман дигар гуна ҷанговарам ва вақте ки ту зарбаи дасти рости маро ҳис мекунӣ, мефаҳмӣ ки туро хоби дароз интизор аст. муҳорибаи Пимблет зидди Гейҷи ҷанги ду беҳтарин ҷангвари дивизион барои камарбанд аст. онҳоро табрик мегӯм, лекин дар охир онҳо бо чемпиони воқеӣ вомехӯранд, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Топурия ягон той ҷангварони номбаршударо барои худ рақиби вазнӣ намешуморад ва боварӣ дорад ки онҳоро ба нокаут равон карда метавонад. худи шумо оиди ин суханҳои Илия чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.